Квартираи системаша ҳаст ку вайрон карда бадтовсетон. Копейкаш ишт аз ҳар ма 7 миллион дода ҳам ту хона гитан. Ваше кадетоне. Самарқандиё акун якта квартира мехарам кута ве шаҳра чағзан дар кор не. Шумон ба ёрдам ва ҷилшотакам биёд. Ҷилшотака ба премиум, эконом, средний, любой хин класс ба хоно ҳаст. Бемалол кас ба муроҷиат кунетон агар шумон ба дар кори чиза ёфта метиян. Акун савол шумон ба агар ҷилшотака аз шумо харему, а новостройка харем, нархаш дигар хин намешуд ме. Тӯри гапатон тӯри мон уверенный строительный компания ки кор мекунем основной. Мон ки китед, бай ки китед фарқ намкунад. Мон строительный компания ки шартноме мо ҳаст. Набурдишем мон ки гиред агар шумо ба фоидатар. Чунки мон шумо ба нисбатан арзонтар камитем. Ҳамун ба мон амон гиред агар нисбатан арзонтар мегиред, ҳам ба худотон форидиги хона квадратураи мегиред. На данный момент шумо кадом квартира дани шаҳр ба зӯри нархҳо тавсия карда метавонед? Ҳозир бар И без первоначальности. конечно. Ҳозир ба эң нағзаз гелион ба мана мен объектам мошуд ино 7 этажи ҳички сохта кардем. Без первоначальный взнос ҳар ма 7 миллион сум тӯла карда як хона квартира гиред мешуд баъзу. Агар шумо ба анам хин хона дар кор бошад, бемалол ҷилшотака ба обращаться кунедон. Барои обращение ма инҷа ба телефон номер ҳаст, ҳам ту телефон мекунед, ҷилшотака на связи.